мумкин. Ман Табаров. бале, дароед. шумо кай пулҳоятонро дар банк монда будед? ба фикрам 3 рӯз шуд. барои чӣ пулҳоятонро дар банк мондед? барои он ки пулҳоям дар ҷои бехатар бошад. оё медонед ки банкро ғорат карданд? чӣ, шумо аз ман гумон дорад? ман танҳо хостам ки пулҳоям дар ҷои бехатар бошад. Не, мо аз шумо гумон надорем. ин вазифаи мост. мо бояд шуморо пурсипос кунем. агар дар кор шавад, шуморо ҷег мезанам. хоб шудааст. як бор ба банк равам. ин зан кӣ бошад?